دوستان عزیز سلام علیکم. برادران، من امروز برای شما تصمیم میگیرم میرم یک جا самбусахона را навор мекунам, барои шумо нишон медиҳам. навор самбусаҳои гизала дорад 5 сӯма, 10 сӯма, 15 сӯма. 15 сӯмаш қабарғагӣ, 10 сӯмаш гӯсфандӣ, ҳам 10 сӯма 15 сӯмаш гӯсфандӣ шебачак азиз. ҳамаш гӯшти брида, гӯшти ба дасти худ майда мекарда, гӯшти ла, баъзе ҷода мерай гӯшти калай, баъзе ҷода мерай хеле чӣ бигем калай гова, гӯшти калаи гов қай мекунам, маза надорад. Ман ҳозир ба якчанд соат пас биям бикушоянд, ман шумода навор мекунам, тамошо кунед. ҳатман фикру акидатона бинависонед, лайка бижу. Азиз, чӣ хеле ки гуфта будем, албетта биям гуфтем мерем самбусаро шумода нишон медиҳем, тамошо кунед. мо рафтем. хуб дӯстони азиз, расидем макони мерем, ку дошта бошед надошта бошед. самбуса чӣ ду донаша гирифтам, мечашам бо хай шумо гӯштаи нигоҳ, гӯшташа нигоҳ, ҳамаш гӯшти брида кардагия, хеле гӯшти кала палане, гӯшта ба даст мебарам. баъд бачаҳо суроға ҳами шаҳри бохтар, оина иҷа доми нав тарафи ширкати мегафон, иҷа магазин дурахшон. ина ҳамо самбусаи гуфтагим. биен бихӯред, бо баҳо бутед.